зебоҳунаре аз хуталон аст чакан, осори тамаддуни ҷаҳон аст чакан. миллати соҳиб фарҳанг ва дорои тамаддуни қадимаи тоҷик тӯли таърих, расму оин ва суннату анъанаҳои неки ниёгонро нигоҳ дошт. бахусус ҳунари қадимаи чакану чакандӯзӣ дар замони соҳиби истиқлолӣ бо рангу тобишҳои нав ва ҷилои тоза, бо сайю талошҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон на танҳо аз нав эҳё гардид, рушд кард, балки мақоми ҷаҳониро пайдо карда муаррифгари миллату давлати тоҷик гардид. ҳар сол бо ибтикори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар мамлакат баргузор кардани озмуни ҷумҳуриявӣ садранги чакан далели эҳтиром ба таъриху тамаддуни миллати бостонии тоҷик маҳсуб меёбад. даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявӣ садранги чакан дар майдони нишони давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва 70-солагӣ аз худкунӣ ва обёрии водии вахши шаҳри бохтар бо иқдому дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят, раёсати кор бо занон ва оилаи вилоят бо иштироки доираи васеъи занону бонувони ҳунарманд аз гӯшаю канори хатлонзамин ҷамъбаст гардид. мо ифтихор мекунем воқеан ки чакан ба феҳристи ёдгориҳои таърихии ғайримоддии ЮНЕСКО дохил гардидааст ки ин пеш аз ҳама хизматҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат, пешвои фарҳангофари миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аст. ва имрӯз вазифаи мо насли калонсол тарбияи ҷавондухтарон дар рӯҳияи худогоҳии миллӣ, худшиносии миллӣ, эҳтиром гузоштан ба либос ва фарҳанги миллӣ аст ки ин рисолатро мо бо ифодаи нақши занону модарони босавод дар рушди фарҳанги миллӣ анҷом медиҳем. дар майдонҳои зикр гардида занону бонувони ҳунарманд намунаи ҳунарҳои беназири чакандӯзӣ, гулдӯзӣ, сӯзанӣ, болишту ҷойпӯш, тоқию зардеворӣ ва дигар ҳунарҳои мардумиро ба намоиш гузоштанд. боиси сарфарозию ифтихор аст ки дар хатлонзамин ҳунари чакандӯзӣ рушду такоммул ёфта. занону бонувони ҳунарманди тоҷик чаканро дар намоишҳои сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ карда тавонистанд ва чакан ба рӯйхати мероси фарҳангии ғайримоддии башарият ЮНЕСКО дар радифи 510 номгӯи урфу анъанаҳо ва расму ҳунарҳои миллии мардуми дунё дар қатори оши палав ва наврӯз ба ин феҳрист баъди 5 соли талошҳои ҷониби тоҷикистон саҳнаи 29 ноябри соли 2018 дар ҷаласаи солонаи кумитаи ҳифзи мероси фарҳангии ғайримоддии ЮНЕСКО идораи илму фарҳанги созмони милали муттаҳид ки дар маврики баргузор шуда буд, чакан низ шомил гардид. имрӯз бошад чакан дар сарзамини меросбаронаш рушду равнақ ёфта ифтихори мардуми соҳибҳунари тоҷик шуд. мо аз ин ҳунарҳои мардумӣ имрӯз зиндагии худро пеш бурда истодаем. мо шукрона аз ҷаноби олӣ мекунем ки соли 2020 соҳиби гранти президентӣ гаштам. роҳбарону масъулин аз намоишгоҳи сатҳи вилоятӣ дидан карда ба ҳунари занони чакандӯз, модарону хоҳарони ҳунарманд баҳои арзанда доданд. муовини раиси вилояти хатлон фирӯза шарифӣ ва муовини раиси кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон абдуллозода умеда зимни боздид ва шиносоӣ бо ҳунарҳои мардумӣ бахусус чакандӯзӣ диққати занону бонувони ҳунармандро ба рушди чакандӯзӣ, инъикоси моҳиронаи нақшу нигори миллӣ дар либоси муосир ҷалб намуда барои комёб шуданашон дар ин ҷода дастуру тавсеяҳои судманд доданд. 6 сол мешавад ки ман адрас мебофам, корхона дорем. ҳамаи шумо бисёри шумо аз хатлон меравен, ина мебинен, мо адрасомон ина овардем ба назди шумо нишон дода истодаем. ин як намунаи меҳнат кардани модару занҳои тоҷикистон мебошад. хубии кордарон аст ки имрӯз наврасони ҷавонон ба омӯзиши мероси бои ниёгон ҷалб гардида дар баробари ширкати фаъолона дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ҳунари чакандӯзиро равнақи тоза мебахшанд. дар ҷумҳурии тоҷикистон чакан мақоми хосаи худро боз аз нав пайдо кард. мо ҷавонон чакани худро дар тамоми ҷумҳурӣ ба бар карда, сайру гашт карда, либоси миллии худро ба мардум намоиш медиҳем. албатта ҳар як озмун тибқи низомнома ҷараён гирифта он марҳила ба марҳила идома меёбад ва ғолибон ба даврҳои баъдӣ роҳхат мегиранд. дар даври вилоятӣ дастовардҳои чеварони чакандӯз, шумори дастпарварони ҳунарманд, инъикоси моҳиронаи нақшу нигори миллӣ дар либосҳои муосир, таҷассуми тахайюлоти тарроҳ, маҳсули офаридаҳои ҳунарманд ба инобат гирифта шуд. дар ҳар як ҷамъияти деҳот ва ҷамъиятҳои шаҳраки ёвон
زنان هنرمند موجودند که آنها باز شاگردان خودشان را دارند. هنر چکندوزی این هنری بابایان اجدادان بی‌بی‌های ما هستند. بعدی بازدید از نمایش سطح ولایتی چکندوزان، زنان و بانوان هنرمند شناسایی با محصول دسترنج هنرمندان جمع آمدی تنتنوی برگزار شد. در نزد جمع آمدگان معاون رئیس ولایت ختلان فیروزه شریفی برآمد کرده تاکید داشت که محض با ابتکار و عزم و تلاش حکومت جمهوری تاجیکستان بخصوص پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان چکن به فهرست میراث فرهنگی غیرمادی یونسکو شامل گردیده خوشبختانه در زمان صاحب استقلالی و روند جهانی شوی جامعه بشری در سیمای ملت تاجیک ملتی صاحب تمدن و صاحب فرهنگ وحدت آفر دانشمند و میراثبر نیاگان را شناخت و به بزرگی این ملت علی هنر و فرهنگ لباس زیبای زنان و بانوان تاجیک شوق و رغبت و میل به اندازه پیدا کرد. از این نگاه تاکید گردید که هنری چکندوزی در ختلان زمین باز هم رشد و رونق تازه یابد. معاون رئیس کمیته کار با زنان و عائله نزد حکومت جمهوری تاجیکستان عبداللهزاده امیده ضمن برآمد خود یادآور شد که چکن تاجیک رسم و آیین ملت امروز در خارج کشور مقام پیدا کرد و معرفی‌گر صنعت و تمدن تاجیک گردید. توسط هموطنان برون مرزی و زنان و بانوان هنرمند با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان چکن تاجیک نمایش‌های سطح بین‌المللی را در خطای امریکا، روسیه و دیگر دولت‌ها معرفی نمود که این مایه افتخار و سرفرازی میباشد. بهترین چکندوزان زنان و بانوان هنرمند معین گردیده با سپاسنامه مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ختلان افتخارنامه و دیپلم ریاست کار با زنان و عائله ولایت سرفراز گردانیده شدند. اکنون بهترین ها در سطح جمهوری در جنبست فستیوال آزمون جمهوری صدرنگ چکن شان و شرف ختلان زمین را بلند خواهند برداشت. در آخرین نمایش اهل هنر و صنعت ولایت ختلان با بهترین شعر و ترانه ها، رقص های جالب، نمایش چکن با تراوت و رنگامیزی هایش خاطر همگان را بالیده گردانیدند. سیدزاده شیرعلی، عبدالقهار آدینف، امامعلی شریف، نمازعلی ارگش، شهری باختر، اخبار.